ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарҳое ки комментариҳои беҳтарин менависе, канали моро дастгирӣ мекунед ва бовар мекунед ай мо билет мегирем. ҳаматонда ҳурмат, раҳмат, ай ҳамат миннатдорум бошен. дар аэропорти Домодедово қарор дорем. хостем хушхабар бирасонем ки нарх навои билет ба Тоҷикистон ёки обратно ай ҳама шаҳрҳои Россия ва ай Тоҷикистон обратно арзон шидагиай дар бораи билетҳо маълумот метиҳем. мисол пеша ин видео ма видео кардам, партофтум, гуфтам гапо як 5-6 сааташ билетҳо арзон шид. баъзеҳо хато навистанд ки билет мисол арзон ай шумо қимат мегӯед дигаву дигараш хато нафаҳмед. ҳозир билет арзон шидагиай мисол ҳамин рӯз 2 апрела дар назар дорем. мумкин аст ки ман видеоро партом бо арзонтар шава ёки бо қиматтар шава, ҳамеша хато нафаҳмед. ва як чиз дига ки агар у сола ба ин сол муқоиса кунем, ай ҳозира билет бигирен кадоме ки возможност дора. мисол мо намегем ки ай мо бигирен, мисол авиакасса ҳам боша дар наздикиётон ёки вариантҳои хубтар боша, мақсад ки билета бигирен барое ки у солам билетҳо арзон буд. а вақте ки наздики ид мешава билет қимат мешава. мисол ҳолатҳое буд ки наздики ида то 2 рӯз 3 рӯза вообще рейс набуд, через Узбекистон рӯй мекардем, пересадка қати 17-20 ҳазор мегирифтем у сол. ва ай нархи навои билет маълумот метиҳам. ҳаматона ба моҳи шарифи рамазон муборак мегӯм. ва Москва душанбе 11500 то 20000, 11500 12000 Урал компанияро дар назар дорем ки российский компания ва ба вақти соаташ без задержка парвоз кардестай. одамое ки билет доранд, одамое ки билет гирен бе ташвиш. охири вақтҳо чиқел ки хай видеои пеша дида буден, ҳозир ухе нашидестай ва вақти соаташ қати парвоз кардестай. Москва клуб дина то 6000 билет гирифтем. ҳатто ҳолатҳое буд ки бародарда то 6000 гирифтем ва имрӯз пеша видео кардан авиакасса мо нагуфтем ки графикаша парто ай 7000 то 11000 ай фикр мекунем ки хеле арзон шидагиай. ва Москва хуҷанд боша ай 9000 то 12000 бале ай Россия рафтанд. бохтар бисёриё меган бохтар рости билет нагирифтестем. билет мегирем 5-ай 10-да меша, 10-м 15-да меша парвоз накардестай. лучи яду бародари буд вазурат кардем ва дигар нагирифтестем. Москва то есть обратно бигем ай душанбе Москва ай 25 то 35000, клуб Москва ай 22 то 27000, хуҷанд Москва ай 18 то 23000. ва нафарое ки пересадка меган, бахшиш пересадка граница меган, мисол пеш Турция мегирифтем, ҳозир қимат шидагиай не вариантай. Арменияам қимат шид. охири вақтҳо Ташкент гирифтестем ки ҳамурам арзона ғалтидестай. 33-35 мегирем ки бо компания Ютера Узбекистон Ютерда тест меспоранд. худаш 38-40 меғалташон. агар ихе ҳисоб кунем, мисол клуб ай Москва клуб ай тараф 7000 бигиран, ай тараф 20000, туда бранда худаш 27000 мешава ки фикр мекунем ихе хубтар меғалта ёки хуҷанд барои одамое ки мисол мигратсионишон нашидагиай ки патенспори мераванд, мегӯянд ки граница перескат кардан дар Корай. ва дар ҳар як видеом дар комментариям номером ҳастай, ҳам WhatsApp ҳам прямой занг мезанед, телефон мекунед. иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҳамашда ҷавоб гардонем. шояд баъзе саволҳода ҷавоб нагардонда бошем. занг мезанем, мепурсе, ай ҳаматон миннатдорум боше.